Маро танҳо бимондӣ дар ин нимароҳи зиндагӣ, эй падарҷон. Маро танҳо бимондӣ, эй падарҷон. Гузаштӣ аз ҷаҳон, қалбат пурармон. Надидӣ соати некии дунё, намудӣ сарф умри худ ба моён. Намедонам чаро ҳар лаҳза, эй падарҷонам, маро танҳо бувад ёди ту бар сар, падарҷонам. Ҳамеша пеши рӯям менамоӣ, ба ҷуз фикрат надорам кори дигар, эй падарҷон. Ин тарона аз номи фарзандон ва хусусан аз номи духтари азизатон, ки дар фироқи шумоён бениҳоят месӯзад, дар фироқ ва дурии шумо бо амри тақдир 4 сол аст ки месӯзад духтари азизаву ҷигарбандатон Раҷаб моҳ ба падари бузургу меҳрабонаш акои Аҳмадҷон, ки 4 сол мешавад дар хонадон нестанд. Сутуни хонадон хонаро тарк карда рафтанд. Оҳ, падарҷони азизам, он қадар дурият сахт аст, он қадар дуриятро ҳис мекунем, ки ба забон гуфтан нашояд. Пазмонатон гаштаам, эй падар. Бо рафтани шумо хаёл кардам тамоми хандаи хонавода, тамоми ана ҳамон хушбахтиҳову файзу баракот аз хона рафтааст. Эй падари бароманду бонангу орам, эй падарҷони бовиқорам, падарҷони азизам, эй падарҷонам, хобам барад хоби ту бинам, ба бедорӣ ба ёди ту нишинам. Намедонам чӣ сон созам, ки ёдат бувад доим ягона ҳамнишинам. Ҷавон рафтӣ, падарҷон, аз байни ёрон, ба ёди ту бирезам ашки сӯзон. Дар ин дунёи пур аз дарду мотам маро танҳо бимондӣ, эй падарҷон. Падарҷонам, бовар мекунед, аз рафтани шумо танҳо ва танҳо симои зебоятонро дар рӯи акаам мебинам. Сахт ба оғӯшашон мегирам то хумори падарро аз ӯ бишканам. Лек ҳеҷ ягонтаи онҳо бӯи шуморо намедиҳад, эй падари қоматбаландам. Аз Худованд шукргузор ҳастам, ки падари бонангу ору номус доштам. На танҳо хизмати фарзандон, на танҳо хизмати хонавода, балки хизмати модар ватанро то дами охир ба ҷо меовард. Оҳ, падари коргару баромандам, падаре доштам бовиқор, марди тавонову ҷасуру далер. Нигоҳаш мафтункунанда буд. Нигоҳаш ба фарзандон бо меҳру муҳаббат буд. Ана ҳамон хандаҳоятон, ана ҳамон намози шомҳо дар назди набирагон нишастану бозӣ карданҳоятон дар назарам меояд. Худро гум мекунам, эй падарҷон. Доимо модарам аз шумо ёд мекунад, доимо барои шумо месозад. Медонед чӣ, падарҷон? Модарам мегӯяд: эй кош падаратон ҳоло дар ин ҷо мебуд, эй кош падаратон моро тарк кардан намерафтанд. Куҷо рафтӣ падарҷон, нури чашмонам? Куҷоӣ эй падар, ман зору ҳайронам. Ба чашми хира гашт дунё падарҷонам. Бирафтӣ зор мондам, дида гирёнам. Ба зири хок сар мондӣ ба як умре. Рӯҳат шод бод падарҷонам, падарҷонам, падари азизам. Ҳайфи падарам кунҷи мазор хона гирифтааст. Болои қабраш алафи бегона гирифтааст. Ай сабза салом бигӯ падари хоби маро. Пайғом расон давлати ноёби маро. Оин ҷигари сад пораи мо баҳри падар месӯзад. Дар фироқи набудани падар ҷону ҷигар месӯзад. Эй падар, эй ҷони ман, армони ман, ёди ту аз ҷавҳари ҷонам гузашт. Омадам сӯи мазористони деҳ, чеҳраат аз пеши чашмонам гузашт. Падарҷонам, ба номи ана ҳамон худованди бузургу бахшоянда қасам, ки ҳар субҳу шом туро ёд мекунем. Дар ҳар як намозамон, дар ҳар як суҷуд бузургу бахшоянда қасам, ки ҳар субҳу шом туро ёд мекунем. Дар ҳар як намозамон, дар ҳар як суҷудамон, дар ҳар як дуоямон аз ту ёд мекунем. Ҳамин қадараш барои мо аламовар аст, ки модарҷон доимо барои шумо ҳасрат мехӯрад, доимо аз шумо ёд мекунад. Эй падари азизам, рӯҳатон шод бод. Худованд раҳмату мағфират гардонад, ҷоятон ҷаннатулфирдавс бошад, боғҳоятон пурмева бошад. Қабристони шумо, он хонаи охирататон равшан бошад. Эй падари азизам, хуб бихобед. Падарҷонам, намехоҳам ки ёди шуморо халалдор расонам, аммо ҳаминро гуфтанӣ ҳастам. То даме ки шумо зинда будед, амакҳоям ҳамагон ба хона меомаданд, ана ҳамон бародарҳоятон. Аммо ҳолон ки шумо нестед, ҳеҷ ягон таи онҳо аз даруни дарвоза ба хона намедароянд, аз таги дар ба хона намеоянд. Падарҷон, баъзе вақт бисёр аламам мекунад, ки намак хӯрданду дар намакдон туфт карданд баъзе наздикону пайвандони шумо ва хусусан ана ҳамон бародарон, фарзанди падарҳои шумо, ки амакҳои мо ҳастанд. Баъд аз сари шумо рафтан ҳеҷ ягон таи онҳо ба хонаи мо намеоянд. Ҳеҷ ягон таи онҳо аз ҳолу аҳволи мо пурсон намешаванд. Эй падарҷон, ҳаминашро фаҳмидам. Дар зиндагӣ шуморо дӯст намедоштанд, пулҳои шуморо, молу сарвати шуморо дӯст медоштанд. Ана ҳамон бародарҳои шумо. Сад ҳайф, сад ҳайф. Ҳаминашро фаҳмидам. Дар зиндагӣ шуморо дӯст намедоштанд, пулҳои шуморо, молу сарвати шуморо дӯст медоштанд. Ана ҳамон бародарҳои шумо. Сад ҳайф, сад ҳайф, ки умри падарам. Эй хок, бигӯ чӣ ҳол дорад падарам? Сарсони ҷаҳон шудам зи сӯзи падарам. Як муш зи хок ба каф бинолам аламам. Дар кӯҳи сағирагон чӣ созам падарам? Эй падарҷонам, Эй қиблагоҳам, вуҷудам, мамотам, тамоми ҳастиям. Аз мо рафте, падарҷон. Падар, ту ба хоку ман ба ғам месӯзам. Аз марги ту ман ба сад алам месӯзам. Набувад ситами сахте чу марги падар, фарёд ки ман аз ин алам месӯзам. Падарҷони азизу меҳрубонам, рӯҳатон шод бод, хонаи охирататон обод. Аллоҳи меҳрубон шуморо раҳмату мағфират гардонад. Ором бихоб, эй падари барумандам, рӯҳат шод.